Дуруд амдиёрони азиз, мо дар таги видеомон якдил бемор аз хориҷ ҳастанд, дар тарафи Россиянд, ҳам тарафо ки мо дар муҳориҷем дариҷа камтарак мо дар азобай мега кор карданмон, ана миёнамон дар ман шидагиай, мо чӣ кор кунем ки ақаллан пешгирӣ кунем ки айда вазбин нашем, баъд биёем товбат гирем. Дар оҷа хай дастошон намераса, сумошон намераса, мумкин муроҷиат кардестанд. Барои ҳамон муҳоҷирое ки дар раҳи дуранд, кадомед ки камтарак физиорядка мекунен, миёндар дига намешем. Агар ки машқа сар кардем, кадом дараҷаеда ҳастен, ай ҳамон дараҷа дига вазбин намешем, сабук мешавад, дига вазбин намешавад. Барое ки дар гардантон агар грижа дошта бошем, фақат инами дута машқай нишонте, ма гап задан мегирам. Ина машқ гардана тарафи чап 4 бор, ин тараф 4 бор, амира маҷбур мекунем худона бо 4 бор тарафи рост. Анам хе 4 бор тарафи рост. Тарафи қафо мумкин нест кардан. Қафо нишон деда, қафо анахе мумкин нест кардан. Барои ки бисёриҳо грижашон задияй, кай ки шумо тарафи қафо мекунен, грижара меҷиқа, бемор ябора маиб мешавад. Ана баъд кай ки дар миёнтон грижа дорем, ҳай машқи руқӯъу пиёдагардӣ шумо дар басай ҳозираш дане ки машқи руқӯъро нишонтон метан, ина машқ кунем. Инам хе рисқати наклон да, ина ҳай машқа кай ки шумо мекунен маҷбур кухта. Ина ҳамиҷа кашиш мехӯра. Вақте ки стумраро шумо кашиш мекунен ҳамитари, стумра дига пачақ намешавад. Ҳамин ҳолатда места. Шумо пешгирӣ мешавад. Тамом рост бесте. Ина машқи осонай, ҳай машқора бикунен, шумо худтона пешгирӣ мекунен, ай ҳамун касалтона бад намешед. Агар машқа одами солим бикуна, касал намешавад. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. И барои ҳамун беморие буд ки раҳи дур буданд, мехостанд ки ақаллан 2 приём нишоншон битем ки пешгирӣ кунанд. Ина приёмое ки ҳозир мо нишон додем, 3 та 4 та приёмай. Ҳаминро бикунед, умуман миёнтон дарда намебинад. Баъд хай ҳаракат кунед ки шумо худтона кам-кам мазои сагриваиши ё ки ягон духтари нервологда ақаллан хунакиётона ба дору укол ё ки ба маз бироред. Саломат.